Салом, дӯстони азиз, умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастен, сеҳату саломат ҳастен. Бо маем Сабрина. Раҳмати калом барои комментариёи хубтон, барои гапои настон. Имрӯз ман мекунам ош ман пага мекунам. Имрӯз ман просто сабзиро реза мекунам. Уже ҳамаи продуктора тайёр мекунам, мемонам. Пага уже мекунем ош дар ҳавлӣ. Ана даҳа дромадай мо ҳамсоямонда таксим мекунем, ош хайр мекунем да. Ана дӯстони азиз, худоҷон ҳамаи намозомона, дуомона, рӯзомона қабул куна, гапои настона дар комментариё шумо менависен. Раҳмати калон. Ана шумо дани худоҷон короче ҳамаи дуотона қабул куна да. Хайтирони азиз, шуморо нихай худоҷон ҳидоят куна. Агар қобили ҳидоят бошед. Хай мо хайтироро писанд намекунем, уже аҳамиятшо намедем. Мо давомона кадагием. Ана дӯстони азиз, барои ми гапои нағз лучше бинависен. И кайки шумо занг мезанед, шумо лучше только барои кор занг бизанед. Лучше не конкретно барои кор занг бизанед и конкретно барои заказ кунии ягончиз. Неки дӯстони азиз ҳастанд бо одамое ки занг мезананд мода дар дигар компания моро даъват мекунанд и прекрасно медонанд ки мо Фаберликда уже чанд кашид кор кардестем, командаи калон дорем, мо кор мекунем Фаберликда. Неки в наглую моро даъват мекунанд дар компанияи худшон да. Не, дӯстони азизам, хеле намешавад, барои ки мо кайки оли Фаберликда надромадем, мода чанда выбор буд да, чанд компания, неки мобайни чанд компания да мо Фаберлика выбор кардем, мо санҷидем, сравнивать кардем да. Неки компания Фаберлик 27 сол дар рӯи ҷаҳон ҳастай. Компания Фаберлик уже хочет доказать карда да дар всемирный рынок да. Барои ми мо уже выбор кардем Фаберлика. Мо чи командамона мепартоем, миллиономона мемонем, мерем компания шумо надонистан нафаҳмида намедонем чия хели компания да. Барои ми дӯстони азиз шумоам хеле накунем да ки яда гапи хубтон мегем баъд. Моро қавоиш бизанем мемонем барои оне ки тафаррукҳои дигар биёранд дар командаи мо кор кунанд дар Фаберлик. Дар командаи мо дар Фаберлик регистрация шудан бе пулай. Дар баъзе компанияҳо пул қатъияи регистрация. Дар инҷа обучениҳо бе пуланд. Шансҳои бисёр метавад компания Фаберлик. Хеле дӯстони азиз, ман шалпар шудам, афгор шудам. Шумо марҳамат биёед ҳамроҳи мо кор кунед. Мо шуморо полностью подробно корро мефаҳмонем, то директориро шуморо мебарем, кайки шумо директор шавед. Як подаркаи нағз шумода аз ман як браслети тиллоӣ, яки чалаи тиллоӣ хеле буфоротон. Барои ми духтаракои азиз шанс додам, марҳамат истифода барен, бад наген ки ҳама миллионер шудай, бой шудай, ман нашудам. Хайна, сабзиёма реза кардестам. Шумо марҳамат идда биёед хонаи мо. Обязательно лайк бимоед, комментарий нағз бинависед, канал мода обуна шавед. Марҳамат, бо мо бошед.